салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошини фурӯши бародаро солаш 98, сӯзишвориш бензин, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин, мотори 1.6 бародаро. состояние мошин хубае. қарор дорад дар Московский област бародаро. нарша 120 000 рубл мега. харидори ани боша бо камтар муомила дорад. касоне харидор ҳастем, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошин боша бародаро Lada Priora, солаш 2009, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бензини холия бародаро. 4 та баллони нав дорад, мотор, коробка хатовишсоз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 30 000 сомон мега бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародаро хечибек пурсидагӣ буданд. марҳамат. солаш 95, сӯзишвори гази бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошина бародаро соҳибаш мега ҳамаш 100%, савдо танҳо назди мошинда мешидай. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 27 000 сомон мега. харидори ани боша биё ай пеш мега бина маслиҳат кунем, мақсад ки савдои хубаш мекунад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана занг занед. мошини дигари мо бародаро грузовой ҳастай. Hyundai Portel, солаш 2004, бензин, механик, ҳолатиш хуб. мошина ходоя бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нарша 57 000 сомон мега бо муомила дорад бародаро. касоне харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Қизилхалъа. 4 сотик замин, 4 дар хона, якта подвал, обсӯед дорад. хона ремонт, ҳамаш 100%. бораи зиндагӣ омодаам бародаро. медорои зиндагӣ мекунӣ. наздики чида мактаб, садик, балниса будай. масҷиду магазинам ҳастай бародаро. ҳуҷҷатош 100%, ду тарафш маҳкам. нарша 280 000 сомон мега.
маълумот бародаре ки хайдор ҳастед, рақами рӯйкунанда занг занед. хонаи фурӯшии дигари мо бародаро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча. 4 дар хона нимтайёр, 8 сотих замин, обсувӣ дорад, ҳуҷҷатҳош сода бародаро, наздикишда мактаб ва магазин, масҷид ҳастай. хонаро шариф нимаш тайёраи 50% бигем камтар бо савдо мешавад, нарша 150 000 сомон мегӯяд. дар наздикии хона бародаро 3000 симинблок ва яке санги дигаре рихтагиай. касоне харидор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтаро аз соҳиби хона дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.